салом дӯстон, инак боз пас аз як ҳафта ба дидори ҳам расидем. Ҳафтаи гузашта дар интернет хабарҳо хеле зиёд буданд. Мо беҳтаринҳоро ҷамъоварӣ намуда дар нашри имрӯза манзури шумо мегардонем. Омодаед? Оғоз мекунем. Инак имрӯз дар барнома Рустам Ашуровро дар шаҳри Турсунзода латукуб карданд. Фарзонаи Хуршед либосҳои худро ба фурӯш гузошт. Аз чӣ сабаб? Истифодабарандагони Facebook дар Душанбе дарахт шинонданд. Филм дар бораи муҳоҷирон. Тоҷик дар он чӣ нақшро мебозад? ҳаҷвнигорони тоҷик ноумед нашуданд. Онҳо ин ҳафта бисёр фаъол буданд. Чӣ маводи нави моро шод кард? Ин ва дигар хабарҳо дар барнома. Корбарони Facebook дар Душанбе дарахт шинонданд. Чунин аксияро тариқи шабакаи иҷтимоии фаъолон Наврӯз Одинаев ва Амир Исоев ташкил карданд. Аксия 2 рӯз давом дод. Ба ҳамагӣ 700 дарахт шинонида шуд. Ройгон дарахтонро ташкилкунандагон ройгон пешниҳод карданд ва хоҳишмандон занг зада дастрас карданд. Арча, Санҷид, Шумтол сокинон онҳоро назди хона ва ё корхонаҳои худ шинониданд. 100 адад аз он дарахтон назди мактаби рақами 99 пойтахт шинонида шуд. Сегодня я присоединилась к акции по озеленению города. По инициативе нашего председателя города Рустами Эмомали был брошен клич. Ин аввалин иқдоми Одинаев ва Исоев нест. Аввали сол бо ёрии онҳо дар боғи ғалабаи шаҳр 2020 адад дарахт шинонида шуда буд. Блогер Рустам Ашуров дар шаҳри Турсунзода пранк гузаронд. Сокинонро санҷиши бераҳмона мунтазир буд. Блогер худро меҳмон аз Душанбе гуфта, аз роҳгузарон телефони мобилияшонро барои занг задан мегирад. Ҳангоми суҳбат гӯё Рустам асабонӣ шуда телефонро ба замин зада мешиканад. И падарка буд, чико кади? Чико кадай падарка, ки ина батареяш созай. Хеле батарея. Да бизан батареяш намешавад. Дар кор нестай? Не. Чунин рафтор соҳибони телефонҳоро ба даҳшат овард. Рустамро чун дар бисёр аз пранкҳои ӯ латукуб карданд. Бояд қайд кард, ки телефонҳои шикаста ин телефонҳои он роҳгузарон набуд. Рустам дигар телефонҳоро шикаст. На ин ки аз роҳгузаронро ва пас аз санҷиш ӯ телефонҳоро ба роҳгузарон баргардонид. Дӯстон, шумо занҷабилро дӯст медоред? Блогерон Фред ва Матеош, ки бештар онҳоро ҳамчун занҷабил бро мешиносанд, вайни нави худро пешниҳод намуданд. Он ном дорад занҷабил қати бодига хелай. Биёед тамошо мекунем. Бигӣ братанҷон ку хуртава бигӣ. Занҷабил қати бодига хелай. Масев. Занҷабил қати бодига хелай зара. بخیر فرید ما براتن جوشکا بگی او گاو نیست بو با زنجبیل نخریش اکمو عمیقا به عقلیم برات نه خود ما جوشکا را با زنجبیل بزنم یا گپوی میزنی با زنجبیل بود دیگه خیلی پروسه дар YouTube силсила филми нави бо номи Муҳоҷир нашр гардид. Яке аз нақшҳои асосиро ҳаҷвнигори тоҷик мебозад. Нахуст намоиши филм рӯзи 16 ноябр сурат гирифт. Силсила филм дар шаҳри Санкт-Петербург навор гирифта шудааст. Он дар бораи зиндагии муҳоҷирони меҳнатӣ, ки аз Осиёи марказӣ ба кор омаданд, қисса мекунад. Тобон, ҷолиб ва ҳаққонӣ. Аз сонияҳои аввал дар филм сухани тоҷикӣ шунида мешавад, ки дар он модар аз писараш мепурсад, ки кай ӯ ниҳоят кори муқаррарӣ пайдо мекунад. Писар шикоят мекунад, ки диплом надорад ва кори хубе ёфта наметавонад. Дар натиҷа онҳо ба хулосае меоянд, ки писар ба Санкт-Петербург ба назди амакаш, ки дар он ҷо тиҷорати хурд дорад, меравад. О, кого я вижу, племянник, сырный лаваш моих мыслей. Как ты, как поживаешь, как сестра поживает? Мама отлично, привет передала вам. Спасибо. Вот это вот, еще вот это передала. О, рис.
нақши муҳоҷири тоҷик Фарҳодро ҳаҷвнигор Фарух Сангинов аз Хуҷанд мебозад. Қаҳрамонони асосӣ ду ҷавон аз Осиёи марказӣ мебошанд. Қирғиз ба ҳайси ронандаи таксӣ кор мекунаду муҳоҷири тоҷик фаррош дар тарабхонаи амакаш. Бо амри тақдир онҳо шинос шуда дӯст мешаванд. Аз ин дӯстӣ чӣ бармеояд ва чӣ корҳоро онҳо анҷом медиҳанд? ҳатман тамошо кунед. стартап дар деҳа дар саҳифаи лоиҳаи +1 наворе баромад ки дар бораи духтараки 15-сола аз Бадахшон қисса мекунад. ӯ дар деҳаи худ бизнеси хурд кушодааст. ороишоти занонаи бадахшонӣ бо номи цемак омода карда онҳоро ба фурӯш мегузорад. ба чолукии гулдухтар истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ баҳои баланд доданд. از دان مودواردی شنیل ایده علا و گلک خی پرستای گلک اینانی است چای جوخه کرد فنان مودواردی лоиҳаи +1 дар бораи шахсоне мебошад ки онҳо сарфи назар монданд. +1 як моҳ фаъолият дорад ва аллакай қариб 10 қисса пешкаш кардааст. навори нахустини онҳо дар бораи марде бо фалаҷи мағзи сар буд ки тамошобинон ба он мард кӯмакҳои пуливу молӣ расониданд. ҳаҷвнигорони тоҷик дар ин давраи мушкилу пуреҳсос оптимизми худро гум накардаанд ва мову шуморо бо шӯхиҳои нав шод мегардонанд. ҳафтаи гузашта нашри нави барномаи территория юмора баромад. ҳабиб нурмагомедов ки диамун гейджиайку ҳаётам А0 сар шуд. чува баъд аз бурдани ҳабиб ягон чиз ба вдахновлятса шудиме? Не гейджи ва ҳама пула мондаги будам аку А0 сар кадандаку. ду барномаи пешина бетамошобин гузашта буд. дар толори холӣ ҳоло бошад тамошобинонро ба барнома боз роҳ доданд. чӣ тавре иброз шуд бемеҳмон кор кардан шавқовар набуд. иштирокчии шоу дугонаҳо дия бошад духтари ба маънӣ гардид. аксар вақт ӯ нақшҳои духтарҳои чолокро иҷро мекард. ин навбат ӯ духтари шармгин шуд. мучи толка баъди той фаҳмдидми? баъди той нага ҳоз якта муч кунам? баъди той гуфтаме баъди той. ҳа якта муч кунам? баъди той. аниқа? аниқ? баъди тойме? баъд тоя наҷо телефон кун. ва билохира Зулайхо Мамадшоева альбоми нави худро муаррифӣ кард. маросими мазкур бо тантана сурат гирифт ки дар он намояндагони аҳли санъат иштирок намуданд. шумо дӯстдори муд ҳастед? ин хабар ба шумо писанд хоҳад омад. Нафиса Имранова коллексияи нави либосҳои худро пешниҳод кард. аз ҳама асосӣ дар ин мавсим яъне хити мавсим тренч аз матои обногузар гардид. содда карда гӯем ҷомаи обногузар. дар ҳар як либоси худ дизайнер элементҳои миллиро ҷой додааст. дар инстаграм Нафиса навиштааст: чун ҳамеша сарчашмаи илҳоми ман тоҷикистони ман аст. дӯстон, ҳамагон медонем ки ситораҳои ғарб фаъолияти аҷибе доранд. онҳо ашёву либосҳои худро фурӯхта маблағи онро ба хайру саховат харҷ мекунанд. ёд доред Мадона куртаи тӯия шоҳизода аз $80,000 фурӯхта буд ва инак чунин амалҳоро ситораҳои мо низ пеш гирифта истодаанд. ҳафтаи гузашта сароянда Фарзонаи Хуршед дар шабака либосҳои худро ба фурӯш гузошт. барои ин кор овозхон ҳатто дар инстаграм саҳифаи махсус боз кардааст ки номаш Фарзона некӣ мекунад. ҳамагӣ зиёда аз 20 намуди сару либос пешкаш гардидааст. нархҳои онҳо гузошта нашуданд, вале гуфта мешавад ки либосҳои брендӣ 3-4 маротиба аз нархи аслияшон арзонтаранд. маблағ аз фурӯши онҳо пурра ба ниёзмандону кӯдакони бемор дода мешавад. ин буданд ҳама хабарҳое ки мо тӯли ин ҳафта ҷамъоварӣ намуда манзури шумо гардондем. хайр, то боздид.